салом алейкум кулли модарон, бонувон, хоҳарони хонашин ва донишҷӯёни гиромӣ. Аз бекориву бепулӣ хаста шудед? пас зиғ нашавед. ан ҳамин рақамҳоеро ки ман дар зер гузоштам барои шумо 100% шароити хуби корӣ фароҳам мебиёрам. дар давоми рӯз то 300 сомонӣ, дар давоми моҳ то 15000 сомонӣ метавонед мизди маоши хуб ба даст оред. синну соли шумо, забондонии шумо тамоман муҳим нест. ягон ҷои фанду фребу мошенникӣ вуҷуд надорад. фақат танҳо кор кардан дар кор. мехоҳӣ ки ҳамроҳи шавҳарат ва аъзои оилат низ кор кунӣ, фурсат фаро расидааст. аз номи анҳамин мангазан дарҳол шуморо регистратсия карда ба кор қабул месозам.